яке аз бемориҳое ки сабабгори бенаслӣ дар мардон мешавад. Имрӯз мо се ҷароҳӣ дорем ва ҳар се ин беморон варикатсияле доранд. Як тои онҳо бори аввал аст ки ҷароҳӣ мешаванд, вале ду нафари онҳо мутаассифона бори дуюм аст ки такроран ҷароҳӣ мешаванд. салому алайкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Умар Азизов аст. аз ин пас тасмим гирифтам ки оиди табобатҳо ва ҷарроҳиҳое ки ман дар шаҳри Душанбе мегузаронам барои шумо кам кам навор карда пешниҳод кунам. имрӯз дар мавзӯи варикатсияле суҳбат мекунем, яке аз бемориҳое ки сабабгори бенаслӣ дар мардон мешавад ва аниқтараш гӯем дар бораи микрохирургическая варикатсиэлектомия памармару, яъне дар бораи ҷарроҳии он. аз рӯзе ки дар шаҳри Душанбе беморонро қабул карда истодаем, тӯли як моҳ зиёдтар мешавад. бениҳоят зиёд беморон бо ин беморӣ ба мо муроҷиат мекунанд ва барои он шахсоне ки дар оянда мехоҳанд ба мо муроҷиат кунанд бо ҳамин беморӣ, мехоҳам расонам ки барои оне ки мо шуморо ҷарроҳӣ кунем, аввал шумо аз ташхис мегузаред ва мо мутаассифона шуморо дар навбат мегузорем ва танҳо пас аз оне ки навбати шумо мерасад, мо шуморо ба ҷарроҳӣ мегирем, ба хотире ки беморон бо ин беморӣ бениҳоят зиёд ба мо муроҷиат мекунанд. дӯстони азиз, пеш аз оне ки наворро шурӯъ мекунем, мехоҳам як эълони хурдро барои шумо расонам. бениҳоят зиёд аз давлатҳои хориҷӣ ба ёрдамчии мо занг мезананд ва муроҷиат мекунанд ва мехоҳанд ки мо онҳоро онлайн консултатсия диҳем, яъне маслиҳат тариқи интернет. дар бисёр ҳолатҳо муроҷиат ҳам ба ман мешавад, ҳам ба духтури занона мешавад ва ҳам ба духтури психотерапевт ки ба табобати асаб машғул аст. ва мутаассифона дар давоми рӯзи корӣ мо ин хел имконият надорем, ба хотире ки аз сар то бегоҳ беморонро қабул мекунем, ҷарроҳӣ мекунем, машварат медиҳем. вале клиникае ки мо фаъолият мекунем тасмим гирифтааст ки аз ин пас аз рӯзҳои душанбе то ҷумъа пас аз кор соати 6 то соати 8 бо вақти душанбе ба ҳамон бемороне ки мехоҳанд ки мо онҳоро тариқи онлайн консултатсия диҳем, ҳамин хел имконият фароҳам орад. ва барои оне ки шумо аз ин истифода кунед, яъне аз консултатсияи онлайни мо, ҳатман ба ватсапе ки шумо дар экран мебинед аввал муроҷиат кунед, номнавис кунед ва танҳо пас аз кор мо ҳамин хел имкониятро дорем. ман ва инчунин духтури занона аст ва инчунин духтури психотерапевт. дӯстони азиз, имрӯз мо се ҷароҳӣ дорем ва ҳар се ин беморон варикатсияле доранд. як тои онҳо бори аввал аст ки ҷароҳӣ мешаванд, вале ду нафари онҳо мутаассифона бори дуюм аст ки такроран ҷароҳӣ мешаванд. ва бояд гуфт ки онҳо 2-3 сол пеш дар дигар ҷой ҷароҳӣ шуда ҳастанд, вале дар онҳо айни замон рецидив, яъне такроран ба вуҷуд омадани варикатсияле мушоҳида мешавад. ва бояд гуфт ки пас аз оне ки бори аввал ҷароҳӣ шуда ҳастанд, сифати спермограммаи онҳо бадтар шуду хубтар не. барои ҳамин мо тасмим гирифтам ки ин дафъа дар мо ҷароҳии худро гузаронам. сабабҳои рецидив ин ки такроран ба вуҷуд омадани варикатсияле, дӯстони азиз, пас аз ҷароҳӣ бениҳоят зиёд ҳастанд, вале як сабабе ки маъмул аст, мутаассифона дар вақти ҷароҳӣ истифода набудани микроскоп ё ки оператсиони микроскоп ё ки ҳамин гуна биноклярни очки мебошад. ва вақте дар шумо рецидив, яъне такроран варикатсияле ба вуҷуд омад ва шумо назди мо омадед, дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона вақти ҷарроҳӣ кардани шумо ҳам дарозтар мешавад, кори мо ҳам мушкилтар мешавад. дар бисёр ҳолатҳо мо маҷбур мешавем ки анастамоз гузорем, яъне рагҳои хунгарди шуморо бо дигар рагҳо пайваст кунем то ин ки ҳамон гузаштани хун барқарор шавад. ин бениҳоят муҳим аст, дӯстони азиз, ва вақте мо ин ҷарроҳиро мегузаронем, барқароршавии шумо зудтар мегузарад. инчунин дӯстони азиз, дар баъзе ҳолатҳо интраоператсиона, яъне дар вақте ки ҷарроҳӣ гузашта истодааст, мо аз ҳамин гуна доплерҳои замонавӣ истифода мекунем. ин доплерҳо ҳамон доплерографияе ки шумо медонед, яъне ҳамон музеое ки шумо медонед ҳамона ҳастанд, вале инҳоро мешавад ки ба телефони мобилӣ ё ки планшетҳо компютерҳо пайваст кард ва дар вақти ҷарроҳӣ, яъне мо метавонем ки ҳамон ноёнро яъне доплерография кунем ва бинем ки ягон венаҳо мондагӣ ҳаст ё ки не. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, яке аз сабабҳои бенаслӣ дар мардум ин албатта ки варикатсияле аст. бисёртар ҳамин метавонад ки сабабгори пастшавии сифати эякулят, яъне аниқтараш гӯем ҳамун спермограммае ки шумо медонед, сифаташ вақте паст мешавад, дар бисёр ҳолатҳо мо дар бемор ҳамин бемории варикатсиялеро муайян мекунем. ва бояд гуфт ки бисёртар дар Душанбе мо ду тариқи ҷарроҳиро истифода мекунем. якум ин субингвинальная микрохирургическая варикатсиэлектомия памармару
ва дуюм ҳамин тариқи ҷарроҳӣ танҳо бо гузоштани микрохирургический анастомоз, яъне рагҳои хунгардро инчунин дар баъзе ҳолатҳо вақте шахс бори дуюм ҷарроҳӣ мешавад, дар баъзе ҳолатҳо мо метавонем ки ҳамон рагҳои хунгарди васеъшударо ҳамаи онро мебандем ва танҳо яктои онро гузошта бо дигар раги хунгар пайваст мекунем ва анастомоз вуҷуд меояду ҳамон гузаштани хун барқарор мешавад. дар бораи пайванд кардани рагҳои хунгард бо дигар рагҳо ман кӯшиш мекунам ки дар оянда як навор карда барои шумо пешниҳод кунам, вале имрӯз танҳо дар бораи ҳамон ҷарроҳие ки мо бисёртар мекунем, субингвинальная микрохирургическая варикоцелектомия по-махмаро суҳбат мекунем. тарафҳои мусбии ин ҷарроҳӣ бениҳоят зиёд аст. яке аз онҳо ин албатта ки зуд барқароршавии бемор аст. дуюм ин метавонад ки фоизи пасти рецидив, яъне такроран ба вуҷуд омадани беморӣ аст. фоизи пасти ориза, яъне осложнение кам дида мешавад ва инчунин ҳамон бурише ки мо мекунем ҳамагӣ 2,5-3 сантиметр аст дарози он ва гӯем ки послеоператсиони рубец кам аст. ва боз муҳимтар албатта ки дар ин ҳангоми ҷарроҳӣ кардан мо аз опши наркоз истифода намекунем, яъне ҳамон қисме ки мо ҷарроҳӣ мекунем ҳамон қисмро мо бедард мекунем ва бемор яъне ба ёд аст. дӯстони азиз, барои оне ки шумо фаҳмед ки дар вақти ҷарроҳӣ мо чӣ кор мекунем, шумо аввал бояд анатомияро донед. Ин бениҳоят муҳим аст. чӣ хеле ки фаҳмода будам, дар навори пешина моя мисли дигар узвҳо, агар ҳамин моя бошад, мисли дигар узвҳо албатта ки хун мегирад. хунро ман ба рагҳои хунгардро, артерияро ман бо ранги сурх мекашам ва ҳамин хел хун вориди моя мешавад. ва бояд гуфт ки аз моя инчунин хуне ки омада буд баъдан мебарояд тариқи венаҳо ва инҷо ман мекашам барои шумо венаро бо ранги кабуд. ва инчунин бояд шумо донед ки ҳамин рагҳое ки ман номбар кардам дар як банде, гӯем як пардае ҷойгир аст ки онро семенной канатик мегӯям ва семенной канатик гӯем ҳамин хел ҷойгир аст ва дохили ҳамин семенной канатик аз рагҳои хунгард иборат аст, яъне артерия, вена ва инчунин семя выносящий проток, яъне ҳамон гӯем ки протоке ки эякулят, яъне ҳамон сперма аз он мебарад. инчунин дӯстони азиз, дохили ҳамин семенной канатик дигар элементҳои бениҳоят муҳимам доранд. метавонанд ки торҳои асаб бошад, рагҳои лимфатикӣ бошад ва ҳамин се элементе ки бениҳоят барои мо муҳим аст ман барои шумо кашида додам. дар ин ҷо ман сурати онро, расми онро низ мегузорам, шумо хубтар мебинед. дар вақти ҷарроҳии мармар, дӯстони азиз, албатта ки он ҷое ки мо ҷарроҳӣ мекунем, мо аввал онро бедард мекунем, вале боз бори дигар мегӯям ки бемор ба ёд аст ва субингвинальна, яъне каме болотар аз моя мо ҳамин хел буриш мекунем, ҳамагӣ зиёди зиёд 3,5 сантиметр дар баъзе ҳолатҳо ва ҳамин семенной канатике ки гуфтам ҳаминро ба берун мебарорем ва ҳамон рагҳои хунгарди васеъшударо мебандем. рагҳои хунгарди васеъшуда дар назар дорам венаҳоро мебандем ва хун дигар бо ин тариқ намеравад. дӯстони азиз, дигар роҳҳое ҳаст ки хун метавонад ки мояро тарк кунад ва метавонад ки моя ҳамон ҳарорати лозимии он барқарор шавад. хуб, дар ин ҷо бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз, ман бори дигар такрор мекунам ки дар вақти ҷарроҳӣ мо барои чӣ аз микроскопу бинокулярные очки барои чӣ истифода мекунем? чӣ хеле шумо дар навор дида истодаед? дар ин ҷо бениҳоят дигар муҳимтарин элементҳое ҳаст ки мо онро бояд назанем. албатта семенной канатик дар дохилаш семя выносящий проток дорад, он калонтар аст, яъне ҳамон ҷое ки эякулят, яъне сперма мебарояд, он албатта калон аст, онро бе микроскоп ҳам дида мешавад. вале артерияҳое ки мояро таъмин мекунанд бо хун, онҳоро дидан мушкил аст бо чашм. барои ҳамин барои мо лозим аст ҳамон микроскоп ё ки бинокулярные очки. ва вақте мо ҷарроҳӣ мекунем, албатта ҳатман ман дар ин ҷо навори онро низ мегузорам. шумо мебинед ки мо ҳамин раги
яичковая артерия аст, дар инҷо артерия семиомнасияшава протока аст, дигар артерия ҳам аст. мо онҳоро ҷудо мекунем ва бо ёрии микроскоп мебинем, намегузорем ки он бурида шавад, яъне онро ҷудо мекунем. танҳо ин венаҳое ки мебаранд аз моя ва гӯем ки васеъ шудагӣ ҳастанд, ҳамонҳоро мебурему халос. Инчунин дӯстони азиз, хеле ки гуфтам, дар инҷо рагҳои лимфатикӣ низ ҳаст ва торҳои асаб. Мо фақат он чизе ки барои мо лозим аст, онро мебурем. Масалан, агар шумо дар вақти ҷарроҳӣ агар ки ҷарроҳ ҳаминро бурид, яъне ҳамон артерияе ки мояро бо хун таъмин мекунад, агар онро буриду махка кард ва хун нагузашт, моя метавонад ки баръакс ҳаҷман хурд шавад ва ин метавонад оқибат баръакс сифати эякулят, яъне ҳамон спермограммае ки шумо мегӯед фоиз якбора метавонад ки паст шавад ва шахсе ки мехост барои варикатсели табобат шаваду фоизаш каме баландтар шавад, баръакс дар инҷо зарар мегирад. бори дигар мефаҳмам дӯстони азиз ки дар вақти ҷарроҳии мармара мо бояд ҳатман аз микроскоп ё ин ки бинокулярные очки истифода кунем, ба хотире ки дар рагҳои хунгарди хурд, яъне онҳо майда ҳастанд, мо дар онҳо кор мекунем ва бояд як таҷҳизоте бошад ки ҳамон ҷое ки мо ҷарроҳӣ мекунем якчанд маротиба калон кунад, мисли ҳамон микроскопу бинокулярные очки. вақте мо онҳоро калон мекунем, дар инҷо мо озод метавонем бинем ки кадомаш вена аст бояд мо бурем, кадомаш артерия аст, яъне мо бояд набурем. ҳатман мо чӣ хеле ки гуфтем яичковая артерияро ҷудо мекунем ва дигар артерия ки агар имконият бошад онҳоро ҳам ҷудо мекунему, пулсатсия онро танҳо таҳти ҳамон микроскоп ё ки бинокулярные очки дида мешавад. пас аз оне ки мо ҳамон рагҳои хунгарди васеъшударо ёфтем, дӯстони азиз, албатта ки мо онҳоро мебандем, мебурем ва дигар элементҳо бошанд, элементҳои лозимае ки бояд онҳо истанд, онҳо албатта ки бурида намешаванд ва бояд гуфт ки ҷарроҳӣ вақти зиёдро намегирад. мо дар 45 дақиқа ё ин ки зиёди зиёд 1 соат ин ҷарроҳиро ба анҷом мерасонем. кӯшиш мекунам ки дар навори оянда дар бораи микрохирургический анастомоз ба шумо ҳам суҳбат шавам, ба хотире ки аз се ҷарроҳӣ ки ман омад кардам имрӯз барои варикатсели мо дорем, яктои он танҳо бо роҳи мармара ҷарроҳӣ мешавад, дигари он бошад мо кӯшиш мекунем ки ҳамон рагҳои васеъшударо ҳамаи онҳоро мо албатта ки мебандем, танҳо яктои он гузошта мешавад ва ҳамон якторо мо бо дигар раги хунгард метавонем ки ҳамин гуна пайваст кунем, то ин ки физиологический отток, яъне ҳамон роҳи физиологии гузаштани хун барқарор шавад. дар ин ҳолат, дар бисёр ҳолатҳо вақте мо ин корро мекунем, дар шахсоне ки бори дуюм ҷарроҳӣ мешаванд, гӯем ки фоизи ҳамон эякулят, сифати эякулят зудтар барқарор мешавад. дӯстони азиз, дар инҷо навор ба анҷом мерасад. дар охир мехостам барои шумо як бори дигар такрор кунам ки мутаассифона беморони варикатсели ба мо бениҳоят зиёд муроҷиат мекунанд ва барои ҳамин мо маҷбур ҳастем ки беморонро дар навбат гузорем ва бояд гуфт ки барои мо муҳимтар аз ҳама ин сифати ҷарроҳӣ аст.